бо соҳиби истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат иқтисоду иҷтимоъ рӯ ба рушд оварда барои таъмини зиндагии арзанда заминаи боэътимод гузошта шуд. Баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа мавқеи калидӣ пайдо намуда, имрӯз зан бонуи тоҷик дар радифи мардум дар вазифаҳои роҳбарикунанда умуман пешбурди иқтисоду иҷтимоъ сами арзанда доранд. Дар ин асно дар ноҳияи Рӯшқала низ пешравиҳои зиёд ба назар мерасанд. Гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таҳти роҳбарии муовини раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зарина Абдулмаинзода аз фаъолияти кории корхонаи дӯзандагӣ гуласта дида намуда, бо бонувони корхона оиди пешрафти корҳои дӯзандагӣ ва имкониятҳои фароҳамовардаи ҳукумат барои бонувони Кӯҳистон суҳбат доҳир намуд. Зарина Абдулмаинзода иброз дошт, ки истиқлолияти давлатӣ барои зани тоҷик озодандешӣ, зиндагии шоиста ва имконияти муфидро фароҳам оварда, занону бонувони тоҷик имрӯз дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии мамлакат кору фаъолият намуда истоданд. имрӯз зани тоҷик роҳбар, муҳандис, корманди ҳифзи ҳуқуқ, ҳатто дар сафҳои қушунҳои сарҳадӣ низ кору фаъолият намуда, сами худро дар пешрафти ватану миллати хеш гузошта истодааст. Гуфта шуд, ки занони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз зумраи бонувони фаъоле ҳастанд, ки дар баробари кор дар вазифаҳои гуногун ба эҳёи ҳунарҳои мардумӣ низ машғул буда, бо дастранҷи хеш дар намоишҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз он ширкат намуда, фарҳангу санъати миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд. муовини раиси ноҳияи Рӯшқала Роза Гуламашозода барои дастгириҳои пайвастаи давлат, ҳукумат ва кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои бонувони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон изҳори миннатдорӣ баён карда, қайд намуд, ки маҳз бо дастгириҳои кумитаи кор бо занони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола барои занони вилоят грантҳо ҷудо мегарданд. Аз ин лиҳоз занону бонувони хонанишин соҳиби корхонаҳои гуногун гардида, бо ин васила дар вилоят ҷойҳои корӣ барои бонувон ва ҷавондухтарони бешуғл муҳайё гардида, сатҳи бекорӣ миёни бонувон коҳиш ёфта истодааст.